Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахште Ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшии арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунем. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар пушти масҷиди Калон гуфтагӣ аст, сари каналда. Ҳамагӣ 6 шотиқи маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор, ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад. Оғили 7 метра дорад, гирди хона полни ход маҳкам, даруни хона дӯстони азиз, яъне ки ремонт кардагӣ аст, абоям часпондагиае. Хоб, дар дуруни хона ҳаст дута мебел аст, мега дута спални, якта холодильник, якта стляжни барои ҷои пасудамонӣ, яъне ки ранги кухни гарнитур. Ва гирди хона полни ход маҳкам, пешошда бо навес ҳам дорад, дӯстони азиз, обсвечам ҳастае. яъне ҳуҷҷатҳои хона ҳамаи ҳуҷҷатҳош мегӯяд 100% мегӯяд, техпаспорт, яъне серти ҳама чи обшим дора. ҳуҷҷатҳои хона бе ягон камбудия мегӯяд, даруни хонаҳо ремонтҳо кардагӣ ҳастае. Фақат ҳамин курпачаҳошам мегира, мегӯяд дигар чизошам метия, мегӯяд мебелош, мисол кондитсионер, холодильник, ҳама чизош қатъиш местам. Дастфирӯшам мегӯяд сум дар кора мефурӯшад бо нархи 165 000 сомонӣ аст. Бадрон хонаи арзон, яъне ки дастфирӯшам мегӯяд пул дар кора. Ин хона дӯстон бе посредника, бе ягон чи промои соҳиби худашро телефона мебардоранд. Нархи арзон гуфтаде, ки беҳад мегӯяд сум дар кора. Вариантҳои алишам аст, ягон квартира боша мегӯяд аз территорияи Душанбе, як хонагай чӣ хеле ки набоша мегӯяд алиш мекунем. Аз кадом территорияи Душанбе бошад, хай пешниҳод кунед, кадомиша худашон интихоб кунанд. дута рақами мегафон аст, ҳар ду рақамошо кор мекунад. Рақамои якумгира мегафон, инашам мегафон 24 соат ҳар душ кор мекунад. занг зани қайтон муомила мекунанд, савдо мекунанд, бе ниҳоят мегӯяд сум дар кора аст, бо ҳамаи чизи чорааш савдо мешавад. хоҳиш мекунем лайкотона гузорем ва силкаи навори моро дар ватсап имотон падлисаш кунем. дим квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар политехникум гуфтагӣ аст соҳибшон. Якхонага квартира аст, ки дар якум ошӯина қарор дорад, 36 квадрати метре. агар ки шумо хоҳед духонага мекунем. бо обсве таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз, ремонтҳои люкс кардагӣ аст. дар поин дом мега ҷои парковка, ҷои мошинмонӣ мега аделни дорад ва канализатсияи шаҳриам мегӯяд пайваст аст. главни мегӯяд обсвети 24 соатаи шаҳрӣ, яъне дорад, обсветаш ҳастай пастиянӣ. хоб, хона мегӯяд техпаспорт мегӯяд, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд ҳамаш 100% аст. хона ремонтҳои замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, термиз, ванна, кухни ва кондитсионер ҳамаш ҳастае. ҳамагӣ бо нархи 270 000 сомонӣ бадрон, ки боз камтар дига мегӯяд муомила мешавад. ина рақамошон аст, рақамои тисел кор мекунад. аз ҳамин рақамо дигар маълумотҳои пурраша гиред. квартира хай нархашда арзанда аст, ки мисол ҳамаш ремонтҳо, ҳамаи сифатҳои хубкатӣ. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, шумо хеле сурат маълумот шурӯъ кунед, мо фурӯшда эълонда мегузорем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар территорияи Ленинский район, яъне ки территорияи Душанбе ва Ленинский район, болои мошинбозор гуфтагӣ аст, деҳаи Иттифоқ. амихел нависям. ҳамагӣ заминашо маҳсулоташон 3 сотиқ замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ бадрон, ки якта ошхона, баня, кухни, гирдаш маҳкам. хона уже мисол аст, яъне ки қариб ки тайёр аст. баъзеҳошон мисол дурунош ремонтошон нопурра аст. як дар хонаш мегӯяд уже барои зиндагӣ почти тайёр аст, дигарош яъне ки сохтмоношон нопурра. дастфирӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ. бо одамоне ки агар наличӣ мегиранд, бо арзонтарам мекунем, мегӯяд соҳибшон. ина рақамҳои вавилоншон нависагӣ аст. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша мегиред.
ноҳияи рӯдаки болои мошинбозор мегӯяд деҳаи иттифоқ занг занед. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ҳаста аз территорияи шаҳри Бохтар аз Сайбадрон ки шаҳри Қурғортепа пеши бозори фаровон гуфтага соҳибшон доми нав ва ремонтҳои замонавӣ. Якхонага квартира ҳастае ки дар 5 мошина қарор дорад, 46 квадрати метр. Бо обсве таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз ҳама чӣ ҳаста, яъне ки ремонтҳои замонавӣ кардагӣ бо шароитҳои зиндагӣ. хай баъзе маълумотоша нанависем, хай кадом метавонад агар харидори аниқ бошем бо қатишон маълумоту иловагиша занг зада мепурсем. дастроша мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 245 000 сомонӣ. бо дамоне ки наличи харки бошанд бо арзонтар мешавад. дӯстони азиз, ин рақамошон аста мегафон кор мекунад. дигар маълумотҳои пурра ва аниқтараша аз ҳамин рақамҳо мегирен. аз кадом территорияи Тоҷикистон, мисол Хуҷанд, Бохтар, Кулоба, Душанбе агар квартира хар хона харки бошен дар комментария нависед. мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо дастгирӣ кунед, лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва имконат бошад селкаи навори моро дар ватсап имо чиз доред, падрисаж кунед. раҳмат барои дастгиритон. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, хонаи фурӯшии заминӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регар мешавад, маркази ҳамин райони шаҳр шуда мегӯяд. аниқтар кадом кӯча маҳаллаша нагуфтиянд, узри зиёд ки аймо вобаста намекунад, соҳибшон маълумоти аниқша нагуфтиянд. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки якта веран, ошхона, баня, кухни, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур, рӯи ҳавлии битон, гидаш маҳкам ва обсветам дорад. ҳамаи намуд мегӯяд дарахтони мевадиҳанда ҳастае, рӯи ҳавлии битон даруни хона хай ремонт дорад, барои зиндагӣ мешавад. гирди хона полни худ маҳкам, ҳамаи шароитош муҳайё. хоб дӯстони азиз, хай маълумотҳо иловагӣ мегирем, дастрош намефурӯшем мегӯяд бо нархи 286 000 сомонӣ. нашуд арзон кардан чанд қав арзон мекунад намекунад, ин наша тариқи телефон худатон мегирад. ин рақамҳои мегафоншон ҳастааст, маҳрамат занг занед. бозам такрор шава, узри зиёд мехоҳам дӯстони азиз, барое ки дастгирии шумо хеле суст шудагӣ аст ки лайкотона кам мондисен. ҳамин азиётон набарам лайк казанем, мо хонаҳои гуфтагии шуморо пешкаштон мекунем. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон боз аст аз территорияи Душанбе ҳастае ки пойтахт дар якум Советский. духонага квартира ҳастае ки дар 4 мошина қарор дорад. доми 4 ошина аст ки дар 4-умаш 50 квадрати метр. доми 4 ошинаи кирпичной Бадрон дар шаҳри Душанбе якум Советский. бо обсве таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термиз ва ҳамин хел чизо дорад. ремонти хонам хай хуб аст, барои зиндагитон мешавад. хай қолин полин надошта, намедонам ягон чӣ гуфтагӣ нест, дигари хел ремонт абой дорад. мисол ба фикри курпача қолинша худатон мебинед, барое ки гирифтагӣ аст. квартира холия барои фурӯхтан тайёр кардиам. дастрошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 295 000 сомонӣ. Бадрон бо арзонтар муомила мешавад. одамоне ки агар наличи харки боша мега ҳамира арзон карда метиҳем, яъне савдо дорад. биен мега квартира мега айдунуш мега биен дарун берунша мега мисол арзона мешавад. дар наздикиш ҳамин мактаб, мағоза, масҷид, мағоза ҳам хел чизо ҳастае. маҳрамат маълумотҳои иловагиша аз соҳибашон гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои пушти бозори Кушониён гуфтагӣ аст. соҳибшон яъне ки ноҳияи Исмоили Сомонӣ, яъне пойтахт ва пушти бозори Кушониён гуфтагӣ аст. соҳибшон чанд қа аз бозори Кушониён дур аст, инаша нагуфтиянд. ҳамагӣ мегӯяд 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хона кардагӣ тайёре ва ошхона, баня, кухни, дегдонхона дорад. дарахтони навниҳол мевадиҳанда ва ангур, гирди хона маҳкам, обсветам дорад. пушти бозори яъне Кушониён ҷои бениҳоят мегӯяд хубае. кадоме ки мегӯяд ҳамин хонара мегирам мегӯяд пушаймон намешавад, яъне ки бо ҷои замини хонакиниам доранд. мисол як тарафаш метавонед ки хонаи навсох кунен. ҳамагӣ бо нархи 190 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо мегӯяд арзонтар карда метиҳем. обсвет мегӯяд позитсияни дорад. дӯстони азиз, ҳамин чи соҳиби хона ки мо дар маълумот ки пешниҳод кардагӣ аст, мо ҳамаро ба шумо пешкаш кардем. хайна маълумотро худашон нависида аст, бо маълумоти иловагӣ хоҳен ай рақамо мегафони поёнбуда занг зада пурсем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон бояд тага аст ки ай шаҳри Бохтар аст ки дар текстил гуфтагӣ аст. Сайбадрон пеши донишгоҳи нави давлатӣ ва Садиқ мактаб
стадион дар наздикиша, яъне ки аз бозори фаровонда наздиктара. Якхонага квартира астае ки дар 5-ум ошуна қарор дорад. доми 5 ошунаи нав мега соҳибшон дар 5-умаш қарор дорад. 45 квадрати метр. бо все таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термос, кондитсионер дорад. дар наздикиш мегад яъне текстил, мактаб, донишгоҳи давлатӣ, садик, ҳамин хел чизо ҳаст, заправка ва мағоза. خیلی معلومات ایلاوگی شد. دوستان عزیز بخاطر میگه پیشی استادیوم میگه صاحبش پلاشاتکای کالون هم دارد. همگی با نرخ 210,000 سومانی میگه نرخ کوارتیر است. با ارزان تر میشود. به نهایت میگه جای خوبه دومی نواستروی که با همه شرایط زندگیش. معلومات ایلاوگی خواهید اگر فهمیدن رقمشون است که اصلا مگافون تماس گرفته خودتون پرسید. دوستان از در این موزه نورمون همین خانه فروشی بود که بعضی خانه هاش اوج مو سودا شد مو نمونده برای همینش این موزه مونده. تا ویدیو آینده خودتون گابون همای شما